ба фикри ман ҳозир фарзанд ба кори волидай халал намерасонад, чунки дар Тоҷикистон бисёр шароитҳо муҳайё карда шудааст онҳоро ба садикҳо ё ин ки бар ягон ҷои вай лагерҳо мефиристонанд. Аз ҳамин сабаб онҳо ба кори модари худ халал расонида наметавонанд. Я думаю, что абсолютно ничего не может помешать. Ман фикр мекунам ки ягон чиз наметавонад монеъ шавад агар одам хоҳиш дошта бошад. Чунки бисёр мисолҳое ҳастанд ки занҳои зиёд бо вуҷуди доштани 2 ва ё 3 фарзанд тавонистанд дар тиҷорат ба мақомҳои баланд берасанд. Онҳо тавонистанд ба хонаводаҳои худ вақт ҷудо кунанд, ба фарзандонашон меҳри модарӣ бахшанд ва дар баробари ин тоҷири муваффақ бошанд. Ба андешаи ман барои ин танҳо хоҳиш лозим аст. Детям подарить и при этом были успешными в бизнесе. Я думаю, что нужно только желание. Фарзанд метавонад ки ба карьераи одам мушкилиҳо оварад. Барои он ки пешрав намеравад кори одам. Барои кӯдакро нигоҳбин кардан дар пеш аз ҳама вай бояд ки фарзандашро нигоҳ кунад. Кор ҳам зарур ва бояд ки аз вай бояд ба тарбия машғул шавад. Пеш аз ҳама бояд ба тарбия машғул шавад. Ана ин аст ки халалрасонии фарзанд ба карьераи модар. бар ҳамин вақт модар аввал бояд ки карьери худашро бинад, баъд фарзанддор шавад, баъд аз паи фарзанд тарбияи фарзанд шавад. ин аст масъалаи имрӯза дар ин мукиб. аз 2 та 1 таашро гирифтан дар кор. пеш аз карьера мехоҳад фарзанддор шудан ба тарбияи фарзанд албат машғул шудан дар кор. Ребенок никогда не может помешать. Карьеру мы можем. кӯдак ҳеҷ гоҳ наметавонад монеъ шавад. мо метавонем дилхоҳ вақт карьера созем, пул кор кунем, хона созем. барои ҳамин ман фикр мекунам ки фарзанд ва барпо кардани оила бояд дар мадди аввал бошад. Ребенок это на первом, семья это на первом месте должно быть. нуқтаи назари ҳозира замон ки бисёр ҷиддӣ додан барои фарзанди тарбияш ки фарзанд бероҳ нашавад. ҳама корро мепартод ки барои омадаги барои дунё барои фарзанд омадаги якум дараҷаи аввал месад ки барои фарзанда нағз тарбия кунӣ. баъд оянда кор мешавад. агар яке фарзандро нағз тарбия кардагӣ оянда ба ақл ба маърифат шавад, дигар ҳаёт пеш меравад. Если она хочет учиться, значит нужно получить образование. духтар бояд фикр кунад. агар ӯ хоҳиши таҳсил кардан дошта бошад, аввал таҳсил кунад ва баъд оиладор шавад. аммо агар имкон дошта бошад, метавонад доя киро кунад ва нигоҳубини фарзандонашро ба ӯ вобаста кунад. ё волидайнашон кӯмак кунанд. ба ҳар сурат тифл бояд ба дунё ояд ва ҳар оила ҳам бояд дорои фарзанд бошад. Появляться на свет. Вот каждая семья должна иметь детей.